Ассалому алайкум ҳамдиёрони азизу арҷманд, бинандагони олиқадр. Гурӯҳи эҷодии барномаи дӯстдоштаатон Рангин Камон хеле хушнуду сарфарозанд, ки нигоҳҳои гарми шумо ба барномаи мо нигарон аст. Ҳамдиёрони азизу арҷманд, имрӯз ҳам дар ҷараёни барномаамон лавҳаҳои ҷолиб ҷой дорад. Донишкадаи техникии давлатии Тошканд яке аз бонуфузтарин масканҳои илмии пойтахт ба шумор меравад. Қаҳрамони мо мудири кафедраи кимиёи умумӣ, доктори фанҳои кимиё, профессор Гулнора Акмалҷоновна яке аз устодони соҳибтаҷрибаи ин даргоҳ мебошад. Мактаб мехондагӣ вақтам нанаҷонам кимиё, биология муаллимаш буданд. Устоз, якум устозам нанаҷонам гуфта ҳисоб мекунам, чунки биология кати кимиё, химия вобаста ҳамдигараш кати доимо ҳам барои биология нағз медидам, химия фанашам ҷуда ҳавас карда. Кимиё муаллимомо, мактаб муаллимомо Майрам Хайдаровна муаллимомо ҷуда талабчан муаллим буданд ва химия ба қизиқишам мӯл будагиш, барои ҳамин фан ба ҳавас кардагем. Барои химия, масалан, таҷрибаоша худам мекардам, дарс баям мана лаборатория дарсошба, химия лаборатория дарсаш шудаги вақта фақат ман биромда ҳамин таҷрибаоша баҷармиш кардагем ба ва муаллимам ҷуда мана нағз медиданд. Ҳамин сабаб шуд, ки демак химия, биология ба ҳавасам мӯл шудагиш, барои ин фана ман келаҷак ба демак худам ба реҷа кардам. Ҳамин фан ба оича ҳамин муаллим дараҷаш ба бадтар секин секин, масалан, университет ба дарс метиҳам гуфта аз мактаб солошба ҳавас кардагиман. Профессор Гулнора Ихтиёрова ғолиби беҳтарин лоиҳаи инноватсионӣ дар мобайни олимаҳо ба шумор меравад. Ҳамзамон соли 2018 ғолиби озмуни беҳтарин омӯзгор аз фанҳои табииро ҳам соҳиб гаштааст. Солҳои охир ӯ оиди фани кимиё ва навгониҳо дар ин соҳа дастури таълимиро чоп намуд. Шогирдо ин моя асосии давомчомо, тоғриме? Чунки мана оила ба фарзандомо давомчӣ бошад, корхона бемагар шогирдомо ин моя коромоя илми ҳавасомоя боло гита, мана чуққи ба гита биромда моя асосан мана ҳаёт баям машғул шуданомо ба асосии сабабчи шогирдо ҳисоб мекунад. Мана худамам устозам, мана университет ба хондагии вақтам ман мактаба тилло медал кати тамом кардагиман ва Бухоро давлат университеташ ба суҳбат асосаш ба даромдагиман ва суҳбат ба даромдагим ба ҳамун ҷой ба устозом Ибодов гуфтаги устозам буданд. Ҳамун кас биромда ва микрофон кати ата онем ба нанем кати дадем ба раҳмат, ҳамтоин фарзанд тарбия кардагитон барои ҷуда химия нағз медонистааст ин гуфта ҳамон пайт ташаккурнома гуфтагӣ. Олима роҳбари илмии чандин олимони ҷавон мебошад. То ҳол се нафар шогирдаш PhD ҳимоя намуд. Зиёд аз даҳҳо шогирдонаш тадқиқотҳои илмӣ мебаранд. Ustoz Ixtiyorova Gulnora Akmalovna kati 3 sola isi maning umumiy kimyo kafedrasida, muhandis texnologiya fakulteti kor qilyaptim. Mani mavzuim asosan ustozam kati Apis mellifera jonsiz asalari, Apis подмор пчелыdan xitin xitazan мегирем va xitin xitazan qati modifikatsiya qara turli xil bentonito, Navbahor bentonit, Dehqonobod kaliy zavodi bentonit obosha toza texnический holatda mebeyorim, chunki hozirgi ro'zba oboya oqavoya toza kara eng muhim dolzarb muammo hisob mешавад. Ana buning uchun man hamin mavzuga gitda ustozim mana hamin mavzu kati kor karahotiyam nafamdagi joyimni mepurсiyam va hamun man 3 sol boz in Gulnora Akmalovna kor karahotiyam. Uni man xursandman, man minnatdormanki man 3 sol isi moba ham moдар sifatida, ham ustoz sifatida maslahatlashishni doimo metiyam, yordam metiyam. Ва олими ҷавон дар роҳи илм комёбиҳо ёр бошад. Худ аён аст, ки шогирди чунин олимаи номӣ будан ҳам шараф аст, зеро Гулнора Ихтиёрова то имрӯз зиёда аз 300 мақолаҳои илмӣ انشا نموده بیش از 50 مقاله های پروفسور در مملکت های دیگر چاپ شده است. Gulnora Akmalovnani olib borayotgan ilmiy faoliyatlariga, o'quv ish faoliyatlariga havasimiz keladi va ulardan o'rnak olgan holatda o'zimiz ham ma'lum darajada ilm, bilim, ko'nikmalarni olib ish faoliyatimizni olib bormoqdamiz. Kafedramizni rahbarlik sifatida olib borilayotgan ishlarida demak oqilona o'sha har taraflama professor o'qituvchilarga yondashgan holatda ilmiy faoliyatida yoki bo'lmasam o'quv faoliyatida ma'naviy ma'rifiy ishlarimizda juda ham ahil birdamlikda ish olib boramiz. Olib borgan ilmiy faoliyatlari natijasida hozirgi kunda bir nechta ixtirolar, patentlarga egalar, shuningdek tuganmas hozirgi kunda o'quv qo'llanmalari, darsliklari kutubxonalarimizda, respublikamizda tahsil olayotgan texnika yo'nalishi bo'yicha talabalarni bilimlarini olish uchun chop etilib kelinmoqda. Doktori fanهای kimyo پروفسور اختیارova گلنارا اکملجانونا به دانشجویان از سیر اسرار فن کیمیا معروضه می‌خواند، مشغولات عملی می‌گذراند، دانشجویان را از سنجش و امتحانات می‌گذراند. برای این البته دانستن آمادگی طلبگان به علم، به کسب و هنر مهم است. به قلب شاگردان چنگ انداخته شوق و ذوقشان را به معرفت بیدار ساختن ضرور. استادی که از همه اینها با خبر است مسئولیت کار را قلباً احساس می کند و وظیفه خود را چون رساله ادا می نماید. من universitet ба хондагӣ солонба мана устозам Oltin Muzaffarovich Yoriyev гуфтагӣ, Oltin номашонам тилло, худашонам тилло, номашонам худашон ба мос буд. Ҳама то ҳолия масалан ки устозатон гияд, ман фахр кардӣ Oltin Muzaffarovich дасташон ба ман билим гитагиман, илмӣ кор кардагиман гӯям агар ҳама хурсанд мешуд ва инсона ҷуда ҳурмат карда да эсаш мебиёрад. 100 бан зиёд шогирдошон буд. Ман эн мана ёш фан номзодӣ кардагим ба президент стипендиат шудагиман. Он кас ман кати фахрламиш мекардам доимо. Он каса умедашона, ишончашона, мо ба ҷуда илмашона, ҳама кардаги таҷрибаошона мӯл ёд медоданд ва ман ҳам каса дасташона гита, ҳам каса шогирдашон будагим, барои фахрламиш мекунам доимо. Ман акун худам ҳам шогирд бурардаштем, он кас ба чуту қийин будагиша ҳозир дар хаёлам мебиёд, чунки мана ҳозирам 20 банд зиёд шогирдам ҳаст. Ин шогирдома доимо ман устозам гуфтаги гапам мегӯям, фақат ёд доданаш мас, оно ба ҳам дасташ бангита ҳамон таҷрибая кунонда, ҳамон таҷрибая асосан фаҳмаш барасида, ин ҳамон таҷрибая карданаш дар кор набошад, вай буюк кимиёгар намешуд. Агар вай таҷрибая нафаҳмида, надониста кунад, агар вай ҳеҷ қанақа натиҷа наметиҳад, бенатиҷа мешуд. Ҳамин барои ман мегитаги шогирдома ҳозирги рӯз баям фақат химия назарияша медонистаги шогирдоя худам ба мегирам. Мана фарзандом ҳам дута фарзанд дорам, духтар, писар. Духтарам Наргизахон мана наздики ба диссертатсияша экономика bo'yicha, иқтисод bo'yicha ҳимоя мекунад, худо хоҳад. Ваям худам бар ин олима, худам корома мана диссертатсия чуту наистана, духтарам ба доимо ёд метиҳам, нишон метиҳам, мақолаҳошам мебуровардам, ба кӯмак мекунам, ёрдам медиҳам. Писарамам мана транспортный университета тамом кардагӣ, яъне темир yo'l соҳа иш ба кор мекунад. Муваффақиятҳош juda mo'l. Дар ҷараёни машғулиятҳои назариявӣ ва амалӣ дигаргуниҳои соҳаро ба толиби илм чуқур меомӯзонад. Маъмурият бошад ба масъалаи асосии донишкада, яъне барои пухта омӯзонидани сирру асрори кимиё ва дар оянда барои ривоҷу равнақи ватан хидмат кардани толибилмону босамар кору пажӯҳиш бурдани профессорон ҳама гуна шароитро муҳайё сохтааст. Дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар мактабҳои таълими ҳамагонӣ таълиму тарбия ба 7 забон роҳандозӣ шудааст. Яке аз онҳо забони модари мо ба шумор меравад. Алон дар 250 мактаб таълим ба забони тоҷикӣ бурда мешавад. Хонандагон бо китобҳои дарсӣ пурра таъмин шуданд. Хушбахтона дар соҳаи таълим ҳам дигаргуниҳои назаррас амалӣ мегардад. Китобҳое ки дар оянда дар асоси дастури миллӣ навишта мешаванд, ин бевосита мана ҳамон барои инкишоф додани тафаккур, инкишоф додани шуур ва бевосита пас аз баробари шиносӣ бо маводҳои таълимӣ ба хулосаҳои мантиқӣ омада фикри хешро баён карданро ифода менамояд. Мана аз ин ҷиҳат китоби дар асоси дастури миллӣ навишташаванда аз китобҳои дар амал буда ҷиҳатҳои бартарӣ ва афзалиятнокиро дорад. Бояд таъкид кард, ки бори аввал ба забони тоҷикӣ ва забонҳои бародар баробари китобҳои дарсӣ китобҳои раҳнамои муаллим, яъне методика, инчунин дафтари машқ ва бевосита дар асоси ҳамин китобҳои дарсӣ ва методикаи он сабтҳои аудиоӣ ва видеоӣ навишта тайёр карда шуда истодааст. Мана ҳоло ҳозир то имрӯз ҳамон китобҳои нав таълифи синфҳои 1 ва 2 дар соли хонишии 2021-22 дастраси хонандагон гардид ва хонандагон дар асоси ҳамин китобҳо имрӯз бо номи нав саводомӯзӣ ва саводомӯзии забони модарӣ ва хониш ҳамин дар синфҳои зинаҳои ибтидоӣ таҳсили бо илм машғуланд. Дафтари машқи хат, маводҳои таълимии аудиоӣ, видеоӣ, визуалии фаннӣ, саводомӯзии забони модарӣ ва хониш идома дорад. O'zbekiston Respublikasida o'zbek va qardosh tillar o'qitiladigan umumta'lim maktablar bor va albatta, mana, hammamiz guvoh bo'lganmiz, yangi o'quv yilidan birinchi va ikkinchi sinf o'quvchilari yangicha metodika, yangicha yondashuv nazariyasi bo'yicha yangi darsliklar bilan o'quv yilini boshlagan va davom ettirib kelmoqdalar. Ayni paytda qardosh tillari: tojik tili, turkman tili, qozoq, qirg'iz, qoraqalpoq tillarida ham ish juda ham qizg'in ketmoqda. Hozirgi davrda uchinchi, oltinchi, yettinchi, 10-sinflar kesimida, demak, hozir yangi darsliklar yaratib kelinmoqda. Yangi avlod maktab darsliklari farzandlarimizga tilshunoslikni emas, tilni amaliy, hayotiy, jonli ona tilini o'qitishda shunga qaratilgan va bizni asosiy maqsadimiz grammatikadan butkul chiqib ketish emas, grammatikani sahna orqasiga olamizda, u sahna orqasida qoladi grammatika, misol, ona tili o'qitishda ham, lekin hayotiy ko'nikmalar, bolani ko'proq kommunikativ yondashuv asosida so'zlashishi, ya'ni muloqotga kirishishi aynan hozir bizda asosiy maqsad qilib qo'yilgan. Дарки шунавоӣ, гуфтор, хондан ва навиштан, омӯзиши фанни саводомӯзии забони модарӣ ва хонишро ташкил медиҳад. Донишомӯзон тавассути аз худ намудани бобу фаслҳои фанни саводомӯзии забони модарӣ ва хониш чаҳор шакли фаъолияти нутқиро аз бар менамоянд ва ҳар як синф вобаста ба талаботи асосӣ меъёрҳои малакаву таҷрибаҳои хешро меафзоянд. Донишу малакаи хешро дар ҷараёни хониш, меҳнат ва оила, инчунин дар ҷойҳои умумҷамъиятӣ, дар ҳолату вазъиятҳои мухталифи нутқӣ ба тарзи мустақилу озод дар мавриди радду бадали фикр ва баёни он дар амал татбиқ менамоянд. Дар соли хониши 2020-2021 ба тамом китобҳои дарсӣ аз нав дар асоси барномаи таълими миллӣ офарида шуд. Хусусан алифбо, дафтари ҳусни хат ба тамом аз ҷониби муаллифони нав нависта шуд. Забони модарӣ ва хониш дар асоси якта фан омӯзонида шуд ва соатҳои ҳафтаинаи ин фанҳо нигоҳ дошта шуд. Дар соли 2021-22 дар синфҳои дуюм қариб тамоми фанҳо аз нав нависта шуд. Фанҳои тарҷима бошад, аз ҷониби тарҷимонҳои моҳир тарҷима карда шуд. Дар баробари нашри китобҳои дарсӣ, дафтари машқ ва методикаи таълими фанҳои саводомӯзии забони модарӣ ва хониш аз тарафи муаллифон нависта шуд. Ногуфта намонад, ки ин аввалин китобҳое ки то ин вақт нависта нашуда буд, дар асоси фармону қарорҳои роҳбари давлатамон ин ба амал бароварда шуд. Ба ғайр аз ин, дар соли 2022-23 боз мо дар пеш вазифа гузоштаем, ки барои синфҳои 3, 6, 7, 10 аз тарафи муаллифони нав китобҳои нав ба тамом навишта шавад. Замима ба ин китобҳо мултимедиаҳо, аудиоҳо ва видеоҳо низ аз тарафи муаллифон нависта тайёр карда шуд. Ба ғайр аз ин, мо барои синфҳои 6, 7, 10 аз фанҳои забони тоҷикӣ ва адабиёт аллакай муаллифон корро оғоз карданд. Худо хоҳад, то соли хониши нав ин китобҳо дастраси донишомӯзон, омӯзгорон ва мактабҳои тоҷикӣ хоҳад гашт. Замоне фаро расид, ки бо баробари таълими дарсхонагии мактабӣ таълими фосилавӣ ба роҳ монда шавад. Таълими масофавӣ ба дӯши омӯзгор вазифае вомегузорад, ки ӯ дар ин ҷода салоҳияти касбиашро вусъат диҳад. То соли 2026 зина ба зина дастури миллии ба забони тоҷикӣ омода карда, дастрас карда мешавад. Мана вақте ки ҳамон барномаву китобҳоро барандозӣ кардани бошад, он ҷо омӯзгор мебинад, ки аз он фарқ дорад. Ҷиҳатҳои фарқкунандаи он дар чист? Мана фарқи аввал дар бобу фаслҳо. Дар бобу фаслҳо тамоман фаслҳо нав, бобҳо нав, мавзӯъҳо дигар аст. Инҷо ҳамон дастури миллие, ки барнома офарида шудааст, ҳамгироии бобҳо, ҳамгироии фанҳо дар назар дида мешавад. Мана ҳамин тавр аз синфи 1 сар карда то синфи 11 бобҳо номи ягона доранд ва бобҳое, ки ҳамун бо номи ягона аз синфи 1 сар шуда то синфи 11, қатъи назар кадом фан бошад ҳам, вобаста ба ҳамон фан чӣ кор мекунад, илм меомӯзад. Мана ҳамаи ин маводҳои таълимӣ ба воситаи муколама, ба воситаи суҳбат ва фаъолияти тарафайн, яъне ҳам омӯзгор, ҳам бевосита чӣ кор мекунад, донишомӯз нисбати омӯзгор фаъолият нишон медиҳад. Мана ҳамин тавр зина ба зина меравад. Барномаи таълимии фанни саводомӯзии забони модарӣ ва хониш барои ташаккули дониш, малака ва маҳорати донишомӯзони синфҳои ибтидоӣ асос гузошта, ба таълими минбаъдаи онҳо замина мегузорад. Дар ҷараёни хониш на танҳо мазмуни матн таҳлил карда мешавад, инчунин ҷиҳатҳои забонии он низ омӯхта мешавад.